ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 3 апрели соли 2023 ва дар имрӯза навормон 10та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Бухтар, Кулоб ва ғайра ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. 2 хонага наздики қараболои шаҳри Душанбе таъмир дорад, 3 хонага дар назди мости Султони Кабири шаҳри Душанбе, инчунин 2 хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 275 000 сомонӣ, 2 хонага дар Испечак ва 3 хонага дар наздикии цирки шаҳри Душанбе. ва боз дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навимо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар 92 микрорайон байни Қараболо ва Калинин, бинои 15 ошёнага мебошад. хона дар 6 ошёнаш ҷойгир аст. 53 аз 153 метри квадратӣ, 2 хонага бо таъмираш хуб аст ва нархаш бошад 567 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. 2 мактаб, садик, поликлиника, ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар пеши амният 46,5 метри квадратӣ мебошад масоҳати хона ва соҳибаш мегӯяд ки дом қариб будшнагия 2 хонага, дом аз 12 ошёна иборат аст. хона дар 9 ошёнаш қарор дорад. нархи 1 метри квадратиш $430 мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 1729 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, ин суратҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар оянда дом мана ҳамин хеле мешавад. срочна хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хурӯсон, ҷамоати Ҳилолӣ, деҳаи Ҷомӣ. номи пешнаш Аэропорт. 5 дар хона, даруни хонаҳо ҳамашон таъмир кардагӣ, анҷомхона, ошхона, ҳоҷатхона, аловхона ҳамаш ҳаст. дарахтҳои мевадиҳандаам низ дорад. 9 сотиқ замин мебошад. ҳуҷҷатҳош 100%. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp мебошанд, рақамҳои дастишон, рақамҳои Тоҷикистон. марҳамат тамошобинони гиромӣ, нархи ҳавлӣ бошад 225 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Южни ҷойгир аст. ноҳияи Фирдавсӣ 2, 3 хонага бо масоҳати 73 метри квадратӣ дар 10 ошёнаи бинои новостройка. хона коробка, яъне бе таъмир мебошад ва маълумоте ки ба мо соҳиби хона равон кард ҳозир мехонам. дом тайёрай баъди Султони Кабир, дасти рост, лаби роҳи Колхози Россия. дом дар лаби роҳ ҷойи беҳтарин, доми шаҳриёр домсоз. видеошам ҳаст. якта хонаи фурӯшӣ дар ин дом тамом дига нест. алиш ба хона мешавад, ба хонаи тайёр бошад, тарафҳо 102 мешавад. хона 73 метри квадратӣ, 3 хонага калидори калон, ҳамаи хонаҳо треза дорад. нархаш 450 000 сомонӣ. ва тамошобинони гиромӣ, сёёмкҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан. мо ускорид карда дар видео мондем, лекин аз сабаби ки бисёр мебошанд, ҳамаашро дар видео монда натонистем. барои ҳамин агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорения ба ҳазур тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамашонро роҳӣ мекунанд. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, ҷамоати Дашти Гуло, Колхози Ленин. нархаш бо маслиҳат мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. участка 8 сотиқ аст. сементҳои хона рехтагӣ, 4 дар хона бо веранташ, баракош кардагианд. марҳамат дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ бо маслиҳат мебошад. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед.
тамошобинони гиромӣ, сёмкае ки дар рӯи экран мебинен ба мусоҳиби хона равон кардан мо ускорид карда дар навор мондем. Агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорина тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, маҳаллаи 4. 3 дар хона 6.5 сотиқ замин дорад, дар наздикии Мединститут қарор аст ва нархаш бошад 240 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, албатта ки боз муомила мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои WhatsApp, рақамҳои расистӣ мебошанд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед ва чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Клоб, пушти варзишгоҳ. 7 ошчона, 59 метри квадратӣ таъмир дорад, бо баъзе чизҳояш фурӯхта мешавад. бинои навастройка 3 хонага дар 9 микрорайон. нархаш 240 000 сомонӣ. боз гап мезанем, мегӯяд соҳиби хона. термекс, ҷевон, кондитсионер, бочкаи 500 литра, 2 насос бо ҳамину фурӯхта мешавад. 3 хонага 59 метри квадратӣ, 7 ошчона. нархаш 240 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ, боз такрор мекунем, сёмкае ки дар рӯи экран мебинен ба мо соҳиби хона равон кардан, мо видеоро каме ускорид кардем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорина тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо пурра шароҳӣ мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 2 ошчонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад, худи бино аз 4 ошчона иборат аст ва ҷойгир мебошад дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, поёни Корвон. соҳибаш мегӯяд ки бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш бошад 275 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Испечак 14, кӯчаи Испечак. 2 хонага мебошад бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 12 ошчонаи бинои навастройка. соҳибаш мегӯяд ки хона ремонт кардагиай, камбудӣ надорад, дом ремонташ созай, лифташ кор мекунад. 12 ошчона, 2 хонага дар назди мактаби Ҳотампеве, дар назди бозорчаи Зарафшон. документош ҳамаш ҳаст, об ва барқ ҳама вақта ҳаст, ба чизу чораш фурӯхта мешавад, яъне яхдон, кондитсионер, телевизор, мошини ҷумашӯӣ, термекс, ҳама ҳамин чизҳо меистад. дом камера дорад, бехатар аст, кабели мавҷи истиқлолам низ ҳаст. нархи хона бошад 395 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонагая қатъи 1 хонага якҷоя кардагиян, дар умум 3 хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар 3 ошчонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад, 2 ҳоҷатхона, ҷакузи, кондитсионер, телевизор, мошини ҷумашӯӣ, яхдон, шкаф, кровать, мегӯяд соҳиби хона. хулас ҳамаи чизҳош қатъи фурӯхта мешавад. пушти магазинои Гулистонда ҷойгир аст, наздикии суди олӣ, генпрокуратура. ҷудо фурӯхта намешаванд, фақат дар якҷоягӣ ҳамин 3 хонага карда фурӯхта мешавад. савол бошад, занг занед, мегӯяд соҳиби хона. дар наздикии цирк ҷойгир аст. нархи хона бошад 750 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. ва агар ҳамин навора шумо то охира тамошо карда бошед, дар комментария рақами 1000 ё ин ки нависен ассалому алайкум. мо бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментарияи шумо ва алайкум салом ҷавоб дода лайки худамонро мегузорем. ва тамошобинони гиромӣ, дар пештара навор ман гуфтагӣ будам ки агар ба шумо писанд ояд, мо
навори алоҳида, яъне фақат аз шаҳри Душанбе хонаҳои фурӯширо пешниҳод мекунем. дар комментария пештара навор бениҳоят бисёр мардум хоҳиш карданд. мо ҳамаи комментариҳои шумо хондем. Барои ҳамин дар ин навор бошад, нависен аз кадом минтақаҳо мо дар ҳамон навор хона пешниҳод кунем. чунки кӯшиш мекунем дар ҳамон видео то 10 максимум 12 хона пешниҳод кунем. барои ҳамин нависен, агар аз кадом минтақаҳо бисёртар хоҳишманду шаванд, мо аз ҳамон минтақаҳо ба шумо хонаҳои фурӯширо пешниҳод мекунем. обод бошед дӯстони азиз, то боздид барори кор. худо нигаҳбон.